саг байни контейнер дар монд. Ин воқеа ду рӯз пеш, яъне санаи 6 декабр соати 23:45 дар шаҳри Хуҷанд ба вуқӯъ пайваст. дар ин бора ба нуқтаи навбатдории раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд хабар доданд. ҳодисаро истиқоматкунандагони бинои 9-аи маҳаллаи 31-ум ба раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода иттилоъ доданд. наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода гурӯҳи якуми дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳии вилояти Суғд бо роҳбарии Пӯлод Султонзода ба ҷои ҳодиса рафта бо гузарондани амалиётҳои наҷотдиҳӣ бо истифода аз таҷҳизотҳои махсуси наҷотдиҳӣ сагро наҷот доданд. гуфта мешавад, ки дар амалиёти мазкур наҷотдиҳандагон Хайрулло Аҳмадҷонов, Диловар Дилшодов ва навбатдори масъули раёсат Ғафур Шарипов иштирок карда сагро наҷот доданд. ҳоло ҳолати саг хуб арзёбӣ карда мешавад. солҳои пеш наҷоти ҳайвонҳои хонагӣ ва хазандаҳо кам ба қайд гирифта мешуд. чанд соли охир муроҷиати сокинон ҳангоми ҳолатҳои фавқулода ва дармондани ҳайвонҳо ба ин раёсат бештар мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад, ки ҳангоми мушоҳидаи ҳолатҳои ногувор ба раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд муроҷиат намоянд. гузориши Ганҷина Олим ва Аъзамҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.